дар зиндагии худтон ва дар зиндагии онҳое ки наздикҳои шумо ҳастанд шумо масъулед. Салом дӯстон, ман Насим аз EW Group, роҳ ба сӯи чин. Мавзӯи имрӯза бемақсадӣ ва ё нокомӣ дар зиндагӣ. Дар бораи ҳамин мавзӯъ якчанд ҷумла гап мезанем. Шояд баъзеҳода ба кор меравад. Бисёре ай мардум бемақсадона роҳ вибр мекунанд. Яъне ки вибр кардани роҳ вобаста ба он шахсияте ки дар чӣ ҳолат қарор дорад. Мисол баъзеҳо ҳастанд ки маҷбуранд ки як роҳро интихоб кунанд. Мисол дуюм интихоб надоранд. Ва бояд ҳамин роҳро интихоб кунанд ва раванд. Мисол ин хеле ҳолатҳода мо ай тақдир мебинем ва ин чиз ягон шак надорад. Ва дар ҳолатҳое ҳаст ки бисёри одамо яъне ки роҳи интихобшон бисёр аст ва ё ҳамаи интихоби хуба мемонанд, як роҳи мисол ба результати бадтар аз дигарора вибр мекунанд ва ба ҳамон роҳ мераванд. Инҳо сабабҳо дошта метавонанд. Мисол саросима мешаванд ё ин ки фикри ягон каси дигарро гӯш мекунанд. Мисол ягон кас шуморо тавсия медиҳад ки не ин роҳа вибр накунед, ин ин роҳа биёед интихоб кунед, иҷа беҳтара, иҷа хубтара. Новобаста он ки шумо анализ накардем ки чанд ҳақиқат дорад. ин чизҳоро дидан дар кор албатта. Яъне ки куркурона ҳамон интихоб барои ҳаёти худтон кардан дар кор нест. Чӣ барои ки дар муваффақият моро мебурд, мо ӯро дигар вибр намекунем ва мерем роҳҳои пасттарро вибр мекунем ва интихоб мекунем. Албатта як результати нокомиай сабаби рӯҳафтодагии инсон мешавад. 10 борам ғалт кидӣ, 10 борам ягон ноком шидӣ, албатта хесан дар кор ва ба пеш ҳаракат кардан дар кор ва ба худованд таваккал кардан дар кор ки ҳама чиз аз ҷониби худованде ва албатта худованд гуфтагие ки ай банда ҳаракат ва аз ман баракат. Яъне ки ту ҳаракат мекунӣ ва баракат ба ту мебиёяд. Ба ҳамин хотир рӯҳафтода шидан дар кор нест ва ба пеш ҳама вақт ҳаракат кардан дар кор. Баъзе инсонҳо ҳаст ки ва ё як бор, ду бор, се бор як хатогиро мекунанд, боз ҳамон роҳда меоянд ва бо ҳамон хатогиро мекунанд. Ин ай сабаби бефикр будани ҳамон инсон худаш мешавад. Яъне ки вақте ки чӣ қадар ту бефикр мешавӣ, ҳамон хатогиҳоро ту як бор, ду бор, се бор рӯбарӯ мешавӣ, ҳамон хатогиро мекунӣ, бо дубора бо фромӯш мекунӣ, бо ҳамон хатогиро мекунӣ. Ин хеле одамо ҳаст. Барои ҳамин албатта вақте ки вибр кардӣ, вақте интихоб кардӣ, роҳе ки ҳаст бояд ба ҳамон хат мо бояд равем ва эҳтиёт бошем ки ҳамон хат набуроем. Дар ин бораҳо бисёр ба эҳтиёт будан дар кор ва бисёр фикр кардан дар кор. Чӣ корҳое ҳастанд ки моро ба рӯзҳои худтар беҳтар мерасонанд? Бинем чизе ки ҳақиқат дорад, албатта ӯро қабул карда мо бояд он чиза интихоб кунем. Барои ки ӯ шояд баъзе мондо маъқул намешавад, лекин вай беҳтар аст аз он чизе ки моро маъқул аст. Корҳое ки моро ба рӯзҳои беҳтар мерасонанд, албатта якум чизе ки ҳаст ин сабр аст. Худованд бо инсонҳои бо сабр аст. ба хулаҳои баланд ва ба рӯзҳои хуб мерасанд иншоаллоҳ. Каме дар бораи фаъолият ва зиндагии худам гап мезанам. Талабаи мактаб будам, дар мактаб таҳсил мекардам, ба баҳои миёна ба коллеҷи омӯзгорӣ рафтам. 4 сол забони англисиро ман хондам. Ман аз забони англисӣ беҳад маъқул буд. Орзу доштам ки ман шояд ба давлатҳои пешрафта равам, шояд Америка дар назарам буд ё ки як тарафҳои Европа. Ман хитой аслан дар гӯшаи хиёлам набуд. Лекин худованд маро ба хитой овард. Аслан вибри ман вибр дигар чӣ буд ва плани худованд дигар чӣ буд. Лекин вақте ки ман ҳамон вибра кардам бемақсадона ҳам бошад ва дар он ман бисёр орзу доштам ва умед доштам ки ман ба як ҷое мерасам, Аллоҳ маро ба як ҷое расонд. Ман вақте ки ай Тоҷикистон ба Хитой омадам, як сол дар омӯзиши забони хитоӣ хондам. Баъди вай баъд дар Хитой 3 сол коллеҷ хондам, баъд 2 сол бакалавр хондам. Албатта магистр хондастам, буд метавонам насиб ҳаракат кардастем, буд дар кору фаъолиятмон иншоаллоҳ пеш барем. Албатта ки мо офисмон иншоаллоҳ ки ба наздикӣ мекушоем ки чӣ ки брендомонро мебинем ва як наворҳое ки мо донишҷӯёро чӣ дар Хитой мисол пешвоз мегирем ва ба мактабҳошон мебарем ҷобаҷо мекунем. 7 сол мешавад дар Хитой таҳсил кардастам ва фаъолият мекунем. Ба ин кор ба ин чиз расидан албатта осон набуд. Мо хеле азоб кашидем. Ман тоқа будам, ман фақат худам. Рози додармон овардам, ман қати додарам якҷоя мисол вай кардастем. Норозигӣ аз вибри худам, аз интихоби худам ва ё ки аз ҳамон шахсиятҳое ки маро дастгирӣ кардан дар ҳаёти ман барои фаъолияту таҳсилу пешравии ман ягон вай надорам ва фақат алҳамдулиллоҳ мегӯям ва шукр мегӯям ки ба рӯзҳои беҳтар расидам. Яъне тавсияи ман барои мардум, барои одамое ки моро тамошо мекунанд чи аст? Тавсияи ман ҳамин аст ки бародаро, дар ҳар як пастӣ, дар ҳар як рӯзҳое ки шумо мисол як азоб мекашем, як рӯзҳое дорем ки шояд ноумедем, шояд фикр мекунем ки шумо дигар ба ҷое намерасем, албатта фикртон хато аст. Ай фикртон баргардем, ай ҷотон бихезем. Дар пайи зиндагӣ фақат бо умед бошем ва фақат ай худованд бибинем. Умед дошта бошем ки як рӯзе ба як ҷое мерасем ва албатта тоқа ба ин не. Яъне ки боз ҳам ҳамон мақсад ва ҳамон вибр ки бояд дошта бошем, интихобе ки бояд дошта бошем, ӯро албатта дар пеш мемонем ва бигӯем ки иншоаллоҳ ман ба мақсадам мерасам ва баъд аз ин шумо бояд ки дар пай ва ҷустуҷӯи роҳи ҳал ва ё ҳамон имконияте шавем ки шуморо ба мақсадтон бурдан мерасонад. Дар мафкураи шумо чизе ки меояд барои пешравии худтон, албатта ки
باید از قفای او حرکت کنین و او را دریافت کنین. انشاءالله دریافت میکنین. شاید شما مشکلات زیاد روبرو میشین، البته دوده شدن در کار نیست و باقیش حرکت کردن در کار. با یگان کس شما باید بدبینی نداشته باشین. وقتی که در دل اینقدر کینه یا که نفرت یا که یک مثال بدبینی نسبت کسی داشته باشی، اگر الله به همون دلت شاید نظر نمیکنه. این چیز هم بسیار مهمه در زندگی. فقط دلتون پاک بگیرین و با دل پاکتون با نیت پاکتون نام خدا را به یاد بگیرین و برای آرزوتون حرکت کنین. ان شاء الله که شما ناکام نمیشید. و در حدیث پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند هر یک شما چوپانه و برای رمه خود مسئول. شما در زندگی خودتون و در زندگی اونهایی که نزدیکای شما هستند شما مسئولین برای ویبر کردن، برای انتخاب، برای عمل و برای هر یک مثال کمبودی یا خوبی و بدی که در بین شما مثال خودت و عائلت و نزدیکات و درجه رفیقا و برادرات میشه، شما مسئولین. البته شما باید که هم نزدیکاتون هم دستگیری کنین، یعنی که توصیت کنین کارهایی که با مصلحتن و با یکدیگر فهمی میشن رزولت بهتر و خوبتر میشه. خداوند در قرآن گفته است که چیزی که بر سر بنده میآید همون عاقبتی همون انتخاب و کاری خودشه. یعنی که همه چیز به خود منضبط داره. البته ما باید فکر کنیم، ما باید بدونیم که ما چی را انتخاب میکنیم و چی راه انتخاب میکنیم و با چی کار دست میزنیم. البته ما باید بدونیم. الله ای همه ما شما راضی باشد. فقط من یک فکری شخصی خودم برای شما بیان کردم. شاید بعضی ها از این چیز یک بهره میبرن و شاید که ثوابی هم به اون میرسه. شاید برادرایی که راه خطا انتخاب کردن راه درست دریافت میکنن. سلامت و سربلند باشین. الله نگهبانی همه ما شما. السلام علیکم.